наворе ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ бисёре муҳоҷироне ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият доштанд нигарон кардааст. Барои чӣ шаҳрвандони Русия нисбати ин муҳоҷирон, яъне ки дуворникое ки кору фаъолият доштанд, латфкӯб карданд ва айнан барои чӣ мардуми рус ба ҷои оне гӯяд ки шумо нисбати мигрантҳо ин корро накунед ва боз ҳам он шахсое ки инҳоро латфкӯб карданд ва латфкӯб доранд таъриф мекунад ва тарафдории онҳоро мекунад. дӯстони азиз, агар шумо омода бошед, мо дар ин бора каме маълумот медиҳем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед ва бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. мутаассифона дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо мо маъзарат мехоҳем, барое ки навора мо пурра дар инҷа наметавонем бигзорем, зеро ки ютуб удалит мекунад. Сабаби удалит кардани ютуб ин аст ки аллакай якчанд шабакаҳо дар ютуб дар дигар саҳифаҳо гузошта ҳастанд. Аз ҳамин сабаб барои ин наворо пурра дидан шумо танҳо як роҳ доред. роҳи шумо ҳамин аст ки комментарие ки дар ҳамин навор ҳаст дохил мешавем. як силкаро мо закрепит кардагӣ ҳастем. ҳамон силкаи телеграм канали мо ҳаст. дохили ҳамон силка мешавем, рост ба телеграм канали мо меравем. аз он ҷо ҳамаи наворҳое ки мо дар ютуб гузошта наметавонем ба он ҷо мегузаронем. шумо бемалол тамошо карда ва ҳатман фикрҳоятонро оиди ин мавзӯъҳо дар комментарияи ҳам дар ютуб ва ҳам дар телеграма менависед. якчанд шахсияти шаҳрванди Русия, ҷавонҳое ки муҳоҷироне ки кору фаъолият доштанд, латфкӯб мекунанд ва дар телеграм канали худашон мегузаронанд. дар он ҷо менависанд ки беҳтарин кор кардед, бояд ин муҳоҷиронро нобуд кунед. дӯстони азиз, ҳар он чизе ки ҳаст, албатта онҳо барои мо дӯст намешаванд ва мо барои онҳо на танҳо барои дуворникӣ дар кор ҳастем. илоҷи боша ҳамин корро накунед. гаҳҳо баъзеҳотон маҷбур мешавед ки ҷои кор надоред, аммо иё ба хубира нестанд. ва ин наворҳое ки шумо дидестед ки дар хонаҳо хоб ҳастанду дар ҷое ки об ҳастанд, на ин ки пешоби ҳамон шахсиятое ки аз тарсшона кӯча баромада натонистестанд. ин ҳама фейкҳо ҳастанд